جن دو دو یه هوا گفتم نکی بعد بفهم مونده ایستم تو با خدا نمی آخران ترکم خودم نمیستنم жертваи хези авлод будагӣ? چی من салом дӯстони азиз, шумо агар дар Федератсияи Россия яъне дар шаҳри Москва қарор дошта бошед ва аз ҳуҷҷатҳои худ танқисӣ мекашед, шумо граница гузаштан мехоҳед, пас ба ширкати ҷаҳон компания муроҷиат намоед. ҳар рӯза рейси сафар аз метро Домодедово нафароне ки ҳуҷҷатҳояшон камбудӣ доранд ва ба назди метро Домодедово омада наметавонанд, шумо муроҷиат кунед. ширкати ҷаҳон компания шуморо аз наздиктарин метрое ки шумо онҷо зиндагӣ мекунед, шуморо аз онҷо мегирад. мошинҳо барои хизмати мову шумо Hyundai Starex ва Toyota Land Cruiser. рақамҳо барои маълумот дар рӯи экран. ба хости худо шуморо ба граница бурда ва ба ҷои хостаатон меорад. ва агар хоҳед ки ба шумо тахфиф гардонанд, пас аз номи канали мо муроҷиат намоед. салом алейкум брат. وعلیکم خیلی سلامتی و خوب. الحمدلله میدونم که کم طرح خیلی شوگانی دایی راست کم ترک نه کانکریت конкретно нё ки брат барномаи навай барнома тест ном дорад ва баъзе саволҳое ҳастанд оиди тай агар ҳамво дуруст бироянд зиёдаи 10 тай 300 сомонӣ ту мебирӣ, яъне агар мо тараф тамоман ток назанем ту 300 сомон мебирӣ ва агар як бор ток бизанем там 300 сомон бои метиҳем ва то охири барномаро давом додан мегирӣ, саволҳода ҷавоб додан мегирӣ. қабулай? барномаам хеле ту баъзеҳоштан мумкин розӣ нашавӣ, бигӯӣ немада куҷои хеле гуфтаме немада куҷои хеле кадам агар бигӯ мо ҳамчизора аз пеши хона гирифтем, яъне мо ба доказат вай кардагим гирифтагим чизида ки то ҳозир розӣ нашидӣ ку мо барнома бигзара баъдан дар монтаж мебинӣ ки ту ҳам кора кардагӣ ё гуфтагӣ ё накардагӣ. қабулай? хоб бародаро ин чизе ки шумо дестен ин ҳам пулти токзанӣ ай даста нишон тебрад ай дасташда электрошок барои токзанӣ бумон даста мон брат ма бахтоди хароб жертваи хези авлод будагӣ? фави қатъи гап мезанӣ? не доди худора як ба як файрод кардагӣ? бо бугум ка баъд батли ту симпо гуфтум барои арӯс гиря кардагӣ? сар таранг кардагӣ? баҷаи шумо бахро беақли чизои логич намегин. ягон каса гуфтагӣ ки акош балаболам гира тура короче суратҳои куни лишта ягон кас дора? ки став против хези авлод ди задагӣ? лендмастер дар тараки хайбхоҳ тида намёк дод ягон ши гуфтӣ? да чанд ҷо гуфтум гуфтагӣ ша? нагуфтам хай нагуфтам дар мтж чӣ кораи? чӣ мешавам дар ҷо била дохили чӣ хабар ҷан доди худо дал чӣ мерем? чӣ кораям духтар дорӣ? бача киштичаку чӣ десаи вибратсия? духтар дорӣ? в смысле духтар дорам савол? не дорам ягон боре пабаст кардагӣ? кай дар куҷо? батли степа коргари авлодмедия будагӣ? коргар набудам неки я ҳо гуфтам неки баъд бафҳам монда истам то била чӣ ба бесабаб ток мезанӣ барои вилоят ки гуфтага қората назам юбилятсия чӣ дестай? юбилятсия чӣ дестай? барона акаҷон мегуфти ҳози чӣ ба нам мегӯиша? рӯз омад акаҷон гуфтум мошинишона шушти шиносот мазоқит кардам текстота дигаро менависам менавистам ба худо нами охирон треком худо навистам ба худо қасам худо кунум ки на охироноша айраси омадаги худом навистагиё саша москва ам синфта ба худо зибе ва я сулайму калон будам синф набу хай ва синф 11 буд мада яъне
Vay Merso kalın bu. Paralel خوندگی نه Paralel ne? Paralel ne? گفتی برنامه ما با انجام رسید متاسفانه 300 تومن نبریدی برای امیر هل Barnamadan xeyr raftin. Raz, sonu. Çok iyi. Kуда pensione? İrabin, toçka bruma. Meu, bine? Sıpsırxa. Nerede kova? Xada zana navin, tuhmat tonrikna. Da. Ha, çi. Mam, doğru. Bir de daş vermişsin. Ha, çıkıp da numara yok. Yadı برنامه نبزای Ne ki yadı sağolun. Barnama zor maqbul çi. No, yadı sağolani toxi. Ki misal kadam şa. Naşo tekst navisi. Ayra xabar skon. Yo xidm xonda istamam aşağı. Mo boğar namık mi? Bak. Oxi ina tekst soy xidm navista. Ina. Bak. İna çorta navistagi oturun mali gendaran. Yok, ham çort İsrail ise tamam. Ne bak do ina. Peşle yok. İna oxbeyra. İna bak do tağa ina yora xidm bak do navistagi avaşa. Banom ya Allah arası ama yo xidm navista istam. خامت براتی یاد تمام ربزم ادی بوزادن یا Bad kay bir ruzuma da hürmet kalını kalmış kadar. Hava bakacağım. Ne güzel. Zira ego. Diga şeyler tonladı. Boçi. Şot. Öyle karoç adı sağ ol. Saçma basma kız bakala girdi. Paralel takip diyor. Okuya sol kalın paralel ise o ne? Ne bak da fori dagma. Kam sağ ol bu. لازم تنجا Canım. Çanlay. Allah da çıkıyor. Ho. ama çok fi Çanlay bu girer. Ahmet oraki. Çanlay bu girer dedim kısacağım ne? Ha bu mekinin ha girer mekinin. Ha galiba dedim kısacıda durum. kaç kadar Ho. Ben bir şey stok istiyorum ben. زنده باشه برادرها انتظار شیم برنامه نوبتی را اگر معقول تونشیده باشه بگم خودی حیات زنده سلامت باشیم برنامه تست انتظار میشیم اشتراکچی نوبتی را Bir test ne sayı durumu var. دروغایی Duruğu yok top neymiş ha? Ne durumu mu یا yok تست گفتم معرفی کنیم Durumu. برنامه دروغگو را انتظار شیم برادرها اشتراکچی نوبتی سکور میشه و هفته دیگه به فکر من کرد هفته دیگه